салом дӯстон, вақте табиат маҷбур ба коре мекунад, шумо баҳонаи ҷустан наметавонед. Ана дар вақте ки шумо байни бозӣ бошед, чӣ кор мекунед? Ҳолати ногувор ҳамин хел не? Мо ин навор ҳолатҳоеро пешниҳод мекунем ки футболбозон дар вақти бозӣ ҳоҷат кардаанд. Рафтем. дӯстон, ёдовар мешавем ки навори мо бо дастгирии ширкати Yagex омода шудааст. Yagex сарпарасти эҳсосоти футболӣ. Дар Yagex регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 бо промокоди TouchFood. Силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Якум, Серхио Рамос. Рамос ҳолати худро бо акси Роналдо гуфта буд ки дар вақти бозӣ табиат фармони фаврие дода буд. умедворем ӯ шустани дастонашро дар саростмиягӣ фаромӯш накарда буд. Албатта ки тозагӣ барои варзишгар аз ҳама қисми асосӣ мебошад. вазъи пешомадаи Рамос ҳайратзада накарда бошад, ҳолати баъдиро нигаред. Дуюм, Гарри Линекер. соли 1990 ҷоми ҷаҳон дар Италия буд ки Гарри Линекер дар бозии аввали Англия худро хуб ҳис намекард. ӯ ба қароре омад ки тоқат карда бозиро идома медиҳад. ба сармураббӣ чизе оиди саломатиаш нагуфт, то ин ки аз ҳайат берун нашавад. ӯ кишвари худро шарманда кардан намехост, вале қарори ӯ ба хубӣ поён наёфт. 20 дақиқа ба зур бозӣ карда фикр мекард ки нимаи дуюм ҳамааш хуб мешавад. ана дар оғози нимаи дуюм дарди сахте ҳис карду дигар тоқат кардан ғайриимкон шуд. дар як ҳолати қабули тӯб ӯ ба замин афтид. аз фурсат истифода бурда каме истироҳат кардан мехост, вале занги табиат ба ӯ омад. ҳамдастааш Гарри Стивенс аз ӯ пурсон шуд ки чӣ шудааст? дар ҷавоб Линекер гуфт ки аллакай дер шуд. хай фаҳмидед манзурашро. ӯ худро дар майдон мешакид то касе пайхаст накунад. баъдан кӯшиш кард ба бозӣ баргардад. аз ҳама хубаш тарки майдон мекард ба ҷои ин қадар азоб. сеюм, Эрик Дайер. соли 2020 Дайер дар ҷоми Англия муқобили Челси ба майдон баромад. вақте ки дастаи Тоттенхэм гол сар дод, сармураббии он вақтаи даста Мавриньо саросимабор ба утоқи либосивазкунӣ рафт. дар камераҳо дида мешавад ки Дайер аз ҳоҷатхона саросимабор ба майдон медавад. ӯ баъди ҳисобро баробар кардани Ламела дар пеналтиҳо дастаашро комёб гардониду дар охир беҳтарин бозингар низ эълон шуд. чорум, Джеймс Леман. бозингарон баъзан вақт аз бозӣ берун рафта худро сабук карда ба майдон бармегарданд. ана дар ҳолати дарвозабонҳо ин чиз ғайриимкон аст, то он даме ки иваз нашаванду бозӣ хотима наёбад. ғайр аз ин ягон ҳолат қабул нест. ба ҳамааш нигоҳ накарда дарвозабони собиқи Арсенал Джеймс Леман ба ин ҳолат рӯбарӯ шуда буд. вале Леман макорона амал кард. ӯ ба ақиби лавҳаҳои таблиғотӣ парида корашро карду ба майдон баргашт. ӯ риски калон кард, вале ҳолати майдонро назора мекарду замони ҳамлаи рақиб ба ҷояш омад. директори даста аз ин кораш ӯро таъриф ҳам карда буд. хайр одамӣ аст. шумо ҳам дар ин ҳолат бошед чӣ кор мекардед? панҷум, Роналдо Назарио. Роналдо дар замони худ ҳамлагари беҳтарин ва нишонзани хубе буд. ӯ чӣ коре хоҳад бо тӯб мекард ва касе манъ карда наметавонист. дар бозии Бразилия ва Венгрия дар бозиҳои олимпӣ ӯ аллакай ба дурахшиш оғоз карда буд. вақте дар он бозӣ аврупоиҳо ҳисобро баробар карданд, Роналдо тӯбро гирифта дар майдон шишт ва маҷбуран худро сабук кард. ана ин ҳам исботи гуфтаҳои боло аст ки вақте ки ӯ тӯбро гирад, касе ӯро манъ кардан наметавонад. баъди бозӣ дар пресс-конференсия аз ин чиз пурсон шуданд, вале Роналдо чизеро инкор накард. хайр чӣ ҳам мегуфт? ин Роналдо аст. шашум, Роби Савач. ин ҳолат пеш аз бозӣ рух дод ва мисли дигарон дар мобайни бозӣ набуд. ба ҳар ҳол бояд инро ҳам гуфта гузарем. соли 2002 буд. Савач дар дастаи Лестер бозӣ мекард ва бозии муқобили Астон Вилла қариб оғоз мешуд. ӯ зуд ба ҳоҷатхона давид. Савач дарди шикам дошт ва маҷбур шуд ки ин корро кунад. наздиктарин ҳоҷатхона ин дар ҳуҷраи доварон буд. ба чизе аҳамият надода вориди он ҷо шуд. баъди баромадан ӯ дарро пӯшидан як тараф истад, ҳатто обашро накашидааст. хулоса довар Граам Пол аз болои Савач ба Федератсияи футболи Англия шикоят кард ва ӯро ба маблағи £10,000 ҷарима карданд. ба фикрам 1 миллион ҳам мегуфтанд Роби Савач розӣ мешуду пулро дода онҷо ворид мешуд. хулоса ҳолатҳои ғайриоддӣ дар футбол зиёд ба вуқӯъ меоянд ва футболбозон маҷбур ба ҳар коре мешаванд. ба ҳамин навори имрӯзаи мо ба поён мерасад. пайгири мо бошед. хайр дӯстон.